Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонои азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамун лайки бепула бизанед. Касоне ки дар канали мо меҳмонем, подписатсия кунед ва зангулаи канала дависе монед, то ки ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. Бародарои азиз, такрорам шавад, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонед, подписатсия карда нестен. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед, лайка бизанед. Дастгирии шумо пешравии мо, бародарои азиз. Хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. Мошини аввалини мо ВАЗ-2114 мебошад. Солаш 2006, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 24 000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занем, бо муомила дорад. Чӣ хел дестем, бародарои азиз? Састани мошин хубай, краска талабам нест. Мотор ходовой 4 баллонавай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% дастирошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи седан, солаш 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ задагӣ нест. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар Хуҷанд, нархша 58 000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел дестем, бародарои азиз? састани мошин хубай, краска талабам нест, чашкаҳошам варид карда нест. бародарои азиз, мошин вагонай, мотор ходовой 4 баллонавай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% дастирошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи универсал, соли 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар Бохтар, яъне дар Қурғонтепа, нархша 22 000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел дестем, бародари азиз? мошин краска талабам нест, 4 баллон навай, мотор ходовой нав, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% яксола бо ҳуҷҷат дорад, дастирошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дигар маълумотҳо шайхияти соҳибаш пурсон шед. мошини навбатии мо Opel Astra G мебошад. солаш 2000, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт, нархша 55 000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел дестем, бародарои азиз? мошин состоянияш хубай, краска талабам нест, чашкаҳош варид карда нест, 4 дар электропакет, мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% ягон дард надорад, яксола бо ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дигар маълумотҳо шайхияти соҳибаш пурсон шед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи Хачибек, соли 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар Спитамен, дар вилояти Суғд, нархша 18 000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел дестем, бародарои азиз? састани мошин хубай, ягон дард надорад, краска талабам нест, мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардае ки мошин 100% дастирошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. дӯстони азиз, мошини навбатии мо BMW Series мебошад. дар комментария бисёр хоҳиш кардан ягон BMW монед. на марҳамат, баҳри шумо BMW. солаш 1996, мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе,
нархша 32000 сомон гуфтесай. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. Занг занем, бо муомила дора. чӣ хед десен мошин састаянаш хубай, краска талабам нестае. Мотор ходовой 4 баллон навай. Задагӣ пусидагӣ надорад. 4 дар электропакет. соҳиб мошин дар боло қайд ки агар ки мошин 100% дастрош нафурӯхта мешавад, 1 сола ҳуҷҷат дора. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занед, дигар маълумотҳо шайхати соҳибаш пурсон шавед. мошини навбатии мо Daewoo Nexi мебошад. солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 16000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел десен бародарои азиз, ҳастаяни мошин хубае, краска талабам нестае. соҳиб мошин дар боло қайд ки агар ки ҳамин навакида 4 баллон навиш забдай, моторшам нав ки агар қати ходовоиш мотор ходовой 4 баллон навай. задагӣ пусидагӣ надорад. чашкошам варид карда нестае. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занед, дигар маълумотҳо шайхати соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Vectra B мебошад. дар комментария як бародарон амрӯз бисёр хоҳиш кард ки ягон Opel Vectra солаш 1995 мон. мо ҳам хоҳиши бародарро рад накардем, кофтем ёфтем. бари шумо Opel Vectra солаш 1995, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ задагӣ нестае. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар Исфара, яъне дар вилояти Суғ. нархша 35000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занем, бо муомила дорад. бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш, ҳамун лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ба шумо чӣ намуд мошин дар кораи зери комментария нависен. ман ҳатман комментарияро мехонам. дар навори оянда баҳри шумо мошинои мехустагитонро пешкаш мекунам. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занед, дигар маълумотҳо шайхати соҳибаш пурсон шавед. мошини навбатии мо Mercedes, солаш 1995, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар Конибодом. нархша 48000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занем, бо муомила дорад. чӣ хел десен бародари азиз, ҳастаяни мошин хубае, ягон дард надорад, краска талабам нестае. 4 дар электропакет, мотор ходовой 4 баллон навай. задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиб мошин дар боло қайд ки агар ки мошин 100% дастрош нафурӯхта мешавад, 1 сола бо ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занем, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо ВАЗ 2106, солаш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ задагӣ нестае. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 13000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занем, бо муомила дорад. мошин камтар краска талабай бародарои азиз, састаяни дигараш хубае, мотор ходовой 4 баллонаш навай. задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиб мошин дар боло қайд ки агар ки мошин 100% краска талабай. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае. занг занед, дигар маълумотҳо шайхати соҳибаш пурсон шавед.